Дӯстои азизу нозанинам, бисёр дуруд, арз ва эҳтиромот ба якояки шумо. Умедворам, ки ҳама каса хуб, сиҳат, саломат ва сарбаландӣ дошта бошед. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, агар шумо дида бошед, як замоне хонаҳои мардума ғасб карда мегирифт ва баъзе хонаводаҳоро аз хонаҳошон берун карда ва хонаҳои ӯро ҳукумат кашида гирифт. Албатта, ки ин чиз ноқонунӣ ҳаст ва худи қонуншиканиҳо аз тарафи ҳукумат айнан ҳамин масъалада, бигем, ки яъне бештар, бигем, ки сар мезана қонуншиканӣ аз тарафи ҳукумат бо номи ҳимоятгар ва ҳамон сипари қонун. Ин чиз, албатта, ки аз мо ҳам бетараф намонд ва он чизам омад рӯзе, бигем, ки кашида гирифтани, яъне, хонаи банда. Ва он хонае, ки, бигем, худи мо зиндагӣ мекардаги хона, дар ҳоли он замоне, ки, бигем, СССР вуҷуд надошта буд, аз давраи шоҳии, бигем, ки амири Бухоро вуҷуд дошт, аз он амири шоҳии Бухоро, бигем, он хона, бигем, ки аз мо буд. Ҳатто ки худораҳматӣ бобои ма дар ҳамон ҷо ба дунё омадагӣ ва, бигем, ки хонашон аст ва худораҳматӣ падарамам дар ҳамон хона дунё омадагӣ аст ва мо ҳам дар ҳамон хона ба дунё омадагӣ ҳастем. Хона, бигем, ки, яъне, амири Бухороро замонаш буд. Баъд аз ӯ амири Бухоро, бигем, ки, замони урус буд. Баъди замони урус дар замони, бигем, ки тоҷик замини мо, хонаи мо бозам аз дасти мо кашида гирифта шид, яъне маҷбурӣ заминҳои мо, хонаҳои мо аз мо гирифта шид. Албатта, ки ҳукумат ба ин муваффақиятҳош, ба ин дастовардҳои 30-солааш бисёр табрик ва чӣ мекунем. Бисёр дастоварди зур кард, бигем, ки кашида гирифтани хонаҳо. Ва бо гуфти ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар ӯ хона, дар ҷои уҷа боғчаи кӯдакҳо мешавад, дар замини мо боғчаи кӯдакҳо месохтиянд. Албатта, ки ӯ замин, чӣ хеле ки ман гуфтам, аз замони аморати Бухоро, ки ҳоли урус наёмада буд, ки дар он ҷоҳо 1915 сол пеш аз ӯ, бигем, ки падарои бобои мо ҷора зиндагӣ мекарданд, бигем, 1915 сол, ки бобои ма ба дунё омадагӣ аст, яъне аморати Бухоро буд, шоҳигариҳо буд, ки ӯ замин, ӯ хона, ҳамун минтақа, ҳамон қадар замин аз мо буд, яъне 48 сотиқ замин, тақрибан 50 сотиқ замин. Ва азбаски ӯ замон дига одамо молҳои зиёд доштанд, бигем, гову гӯсфандҳои дар хонаҳо зиёд меқапиданд, аз ҳамин лиҳоз, бигем, ки ҳамун хонаҳо, қишлоқҳо, бигем, ки ҳар як хона 40 сотиқ, 50 сотиқ замин аст, ӯ хонаҳо, қишлоқҳо, яъне ки пештара. Ва аз он ҷумла аз мо ҳам ҳамун мисли дигар инсонҳо ворид. Ха, баъзе инсонҳо 30 сотиқ аст, 20 сотиқ аст, смотря мо аз шароиташ чиш хона. Аз мо 48 сотиқ замин аст хонаи мо. Ва Як қароре бировард, ки ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон ба наздики як қарори, пештар як қароре тасдиқ карда буд. Омаданд, ки дар як инсон, яъне ки дар як оила, дар як хонадон 8 сотиқ иҷозат аст. Яъне агар шумо ира ба чанд хонадон оформить, яъне номгузорӣ накунен як хонара, мо аз дасти шумо, яъне ки берун аз 8 сотиқша мекашем, мегирем гуфта, пештарам ҳамин корро карда буданд. Ва ман ҳамроҳи якташ суҳбат карда будам. Он инсон каме, бигем, ҳамон ҳуқуқдон, юристӣ, ҳамон соҳаи замин ва ғайраҳо будааст. Ман гуфтам: «Бародари азизам», ба ӯ фаҳмондам, гуфтам: «Бародари азизам, бибин, яъне як қонун нав пайдо мешавад, ин наметавонад, ки қонуни пештарара лағв кунад, яъне ки поймол кунад наметавонад. Қонуни замин ҳамин хел аст, ки ҳамин рӯз, мисол, қонуни замин биромад, дар як одам 3 сотиқ замин дода шавад, яъне як хона таҳҷоӣ 3 сотиқ замин боша, агар ин аз ҳамун рӯз биромадагӣ, дигар проектҳода метавонад действовать кунад. Не ки он проектҳое, ки пеш аз ин мутобиқи қонун хонаҳо 40-50 сотиқ замин буд, 30 сотиқ замин буд, ӯро ҳеҷ кор карда наметавонад ин қонун. Бо ин қонун ҳаққи тақсим кардани ӯ замин нест». Каме, бигем, ки бародар дар соҳаи ҳамин қонун систар будааст. Ӯ фармон аст. Гуфтам: «Фармон як тараф, мо бо қонун кор мекунем». Мисол, хоб, ҳозир, гуфтам, як одам 8 сотиқ замин дорад, қонуни ҳозира қатъи 8 сотиқ иҷозат аст. Баъд аз ин як қонуни дига, як президенти дига бия, як қонун бирора, бигӯяд, ки дар як одам 4 сотиқ замин як оилада иҷозат аст ҷои хона. Чӣ кор мекунен? 4 сотиқ замини ӯро бо мебарен, мегирен? Гуфтам: «Чӣ хеле мекунен ира?» Гуфт: «Ман намедонам». Гуфтам: «Хоб, фарз кардем, ки як одам дар 2 сотиқ замин хона кардагӣ аст. Ҳукумати оянда қарор мебарорад, ки таҳҷои хона 1 сотиқ бошад. Баъд ӯро 1 сотиқша мебарен, мегирен?» Гуфтам: «Чӣ хеле мекунен?» Ҷои хона бо мутобиқи, яъне барнома, як барномарезии қишлоқ, хоҷагӣ ё шаҳрдорӣ, як барномарезӣ мешавад. Ба ҳамун барномарезӣ, мисол, мутобиқ дар ҳамун сотиқҳо ҷудо мешавад, ки дар инҷа чанд сотиқа хонаҳо мешавад. Хоб, мисол, мегӯянд, ки наминҷа мешавад, ки хонаҳои 4 сотиқа кунем, халос, аз 4 сотиқ зиёд нест. Яъне ҳамун программа қатъи бо ӯ 4 сотиқа хонаҳо мешавад. Як ҷо мегӯяд, ки мо инаиҷа 6 сотиқа хона мекунем, як ҷо мегӯяд, мо инаиҷа 3 сотиқа хона мекунем. Мисол мегирем, ҳамон, бигем, ки ҳамин аст. Ин намефаҳмам, ки ин таҳҷои хона бояд 8 сотиқ бошад, стандарт бояд бошад. Ин хел стандарт дар ягон ҷо вуҷуд надорад, беғарз аз ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон. Ин як ахмақист, ки бояд дар 8 сотиқ зиёд набошад. Хоб, баъзе хонаҳое ҳаст, ки ҷойҳое ҳаст, ки, мисол, 1 гектара мешавад. Барои чӣ? Барое ки уҷа чисто барои отдых, дамгирӣ, дача, боғ, зона, бассейн, кайфушка қатъӣ мешавад. Хоб, замин уҷа 1 гектар замин як хона мешавад, ҳисоб мешавад, тамоми ҳамо аснодаш қатъӣ. Яъне ира ҳеҷ ка. Баъзе ҷо мешавад 2 сотиқ замин, яъне барномаи замини ҳамун маҳалладорӣ 2 сотиқӣ мешавад. Мегӯяд, ки инҷа 2 сотиқида хона мекунем, аз ин зиёд намешавад. Хоб, барномааш и аст, программаш неи аст, неи программ қатъи мо хона месозем 2 сотиқӣ. Ира мо наметавонем бигӯем, ки чӣ ба инҷа 8 сотиқ нест. Хулас, мутобиқи ҳамин қонун фаҳмондумиш, ки яъне қонуни тасдиқшидаи нави Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати шумо, ҳамун парлумонти ба мекардагитон, баҳс мекардагӣ, ҳамун парлумонту қатъи бира. Гуфтам: «Як бор дига қонунро биомӯз. Ин қонун дар қонуни кӯҳна дахолат карда наметавонад, ки хонаи бадара тақсим кунед». Барои чӣ? Барое ки Эмомалӣ хост 8 сотиқ шавад. Хоб, аввал бояд бирем, хонаи Эмомалиро тақсим кунем, ки хонаи Эмомалӣ, худи хонаи Данғара будагиш, яъне ки ай 40 сотиқ заминаш зиёд аст, хонаи Данғара будагиш. Агар ки Эмомалӣ Раҳмон 8 сотиқ замин хона боша, агар таҳҷоӣ, пас хонаи Эмомалиро аввал шурӯъ мекунем 8 сотиқда, баъд аз ӯ меем хонаи мара, баъди Эмомалӣ хонаи мара. Хулас, ман дар ин марҳала бародарро фаҳмонда будам. Бародар, намедонам, фаҳмид, нафаҳмид. Охир омад, гуфт: «Ака, мара сарам гаранг шид», гуфт, «ман намедонам, иш итари мега, ту итари мегӯй». Гуфтам: «Ту қонундонӣ, бояд қонуна бихонӣ». Имрӯз хонаи моро, бигем, ҳамун таҷои хонаи моро кашидан гирифтан, хостан дар он ҷо як боғчаи кӯдакона бисозанд. Бисёр кори хуб, боғчаи кӯдакона албатта ки барои кӯдакҳо лозим аст, албатта ки бисёр лозим, хуб аст, ягон ҷои баъдӣ надорад боғчаи кӯдакона. Аммо савол ба миён меояд, ки дар қишлоқи мо боғчаи кӯдакона буд ва ӯра хона карда фурӯхтан дар бародари Мирзоалиев, Қурбон Мирзоалиев, агар шумо бидонед, Аҷик гуфтани бародар дошт, номаш Аҷик буд. Намедонам, бародари хурд аз ӯ буд ё калон аз ӯ буд. Яъне боғчаи кӯдакҳои моро ба ӯ хона карда, оформить карда фурӯхтан ё гирифтанаш. Яъне боғчаи бидара хона кардан, хонаро ҷоша боғча кардани. И кадом логика дози туғрӣ омада истодааст? Дар мо ҷое, бигем, ки ҳамон медицинский пункт мегӯянд, яъне шифохона буд, гирифтан, хона кардан, фурӯхтан, хона шид. Имрӯз мехоҳанд дар ҷои хонаи мо боғча ва медицинский пункт кушоянд. Яъне ки медицинский пункт буд, хона карда, боғчаам буд, Мирзаалиев харид гирифт, ӯро ба зӯрӣ гирифт, намедонам, ба акаша. Хеле, бигем, ҳудудаш калон, ӯ ҳам тақрибан як 60 сотиқ, 50-60 сотиқ замин, шояд зиёдтар буд, боғча буд бо дута бинош, бинои бозӣ, бинои кӯдакҳо хоб мерафтагӣ ва ҳамаи чизаш қатӣ буд. Аммо ҳар юра гирифтам бо бародари Мирзоалиев, яъне мурд, худо раҳматаш кунад, Аҷик гирифт, дод ӯра боғчара. Аммо имрӯз дар ҷои хонаи мо боғча карданиям ба баҳонае ки гӯё ки ино ба хизмати мардум фикр доранд. Охи ҳамин хонаи амиёра мо бигирем, боғча кунем иҷара, барое ки ӯ хоини миллат аст аз нигоҳи Эмомалӣ Раҳмон, бояд хонаи моро бигирад. Хулас, гирифтанд. Баҳрҳол, боз як бор дига қарсак, табрикитон шавад, кори хуб кард, молодец, қандотона бизанед, аҳсан. Лекин як чиза фуромӯш накунед: ман дар дунё шояд Сталину Гитлер агар якҷоя кунӣ, шояд мисли ман нашавад. Ҳоли танҳо он чизе ки ҳаст, шумо мебинед, ин бисёр як хубии ман аст, ки Сталини Гитлера арвоҳош омада ҳавас мекунад, ки инаи хеле инсон шидан дар кор будааст, мо чӣ бай хеле камтар слабый тар будем гуфтагӣ характер. Ман ира реально мегӯм, ира шӯхӣ намекунам. Ман ҳеҷ чизе нест, ки аз ёди ман бирава, фуромӯш шавад, чизе ки баъдӣ мешавад. Одамое ки қарор бировардем, одамоне ки қарорра иҷро кардем, одамоне ки кор кардем дар ҷа, вале кор мекунем, яъне стройка ш сар мешидааст, кор мекунем, ҳамон одамои қарорбировардагӣ ва қарорра иҷро кардагӣ, инсонҳо, ҳар инсоне ҳастем, чанд касе бошед, як кас, ду кас, се кас, ман мефаҳмам, Эмомалӣ Раҳмон метавона мегреза, мерава, Эмомалӣ Раҳмон мегреза. Шояд одаме ки қарорра бировардагӣ, ӯ ҳам бигреза, бирава, инам ҳеҷ гап надорад. Яъне ҳамаи чи вақти замони худша дорад. Аммо як чиза фуромӯш накунед: ман ваъдатон метам, мардонавор сухан метам, худат танҳо не, авлодат, авлодат, яъне ҳисоб 80 нафарен, 100 нафарен, ака, додар, амма, хола, биби, тағо, авлодат, гулакош қатӣ, ҳамата, ҳамата паспортотон аннулировать мекунам. Замониш мешавад, бе ягон ҳуҷҷат мегзаронам дар Афғонистон. Ҳо, ява замони боботон гирехтагӣ буд ку, анам хел мебарам дарам дасти паштунам, Афғонистонда мемонам. Ҳаёте дорен, дар ҳудуди Тоҷикистон даромада наметонед. Яъне он ҳудуде ки ман зиндагӣ мекунам, даромада наметонед. Ира раз и навсегда фаромӯш накунед. Фақат баъди ин кортон ман баротон як тавсияи дига метавам, ҳамчун соҳиби хона, ҳамчун соҳиби замин тавсиятон метавам. Баъди ҳамин коротон бисёр, бигем, эмон ба Худо калонтар биёрен, вақти бештартона дар сари ҷойнамоз бигзаронен, ки ҳамин ман бар нагардам Тоҷикистон, ҳамун сарзамин ман бар нагардам. Яъне шабу рӯз ин дуо, яъне чӣ қадар баъди ин коротон ба Худо наздиктар шавед, фақат дуо кунед, ки ман барнагардам. Агар ман баргаштам, бовар кунед, ман решатона қоқ мекунам. Ҳар як касе ки ин қарорда даст мондед, қарора бироварден, тасмим гирифтен, идея доден, иҷро карден, фарқ надорад, ҳар яктатон, на танҳо худтон, куллаги авлодат қатӣ паспортҳо, тамоми ҳуҷҷатҳо дар дастат гирифта мешавад. Шавошав гӯспан вори борутон мекунам дар як нав хеле мошине, гуфти ҳам гапо, на сидельный дорад, на дигар чиз, мебарам дар ҳамун як пустыня и Афғонистон ҳуйтон метам, унҷа зиндагӣ мекунед. Шумо ҳаққи дар хел сарзамин зиндагӣ кардан надоред. Ира фаромӯш накунед. Аммо бикунед, ман мефаҳмам, қатъи шумо сар ба сар шидан, додвой кардан ҳеҷ чиз ҳоҷат надорад. Имрӯз ҳамун қудрат, ҳамун тавоноӣ, ҳамун чиз дар дасттон аст. Ё ина адолатона риоя мекунед, ё ғайриадолатона. Не ки баъд аз ин ҳамат авлодот қатъиай барое ки ман: «О бача, нарас, о бача, эҳтиёт кун, о бача». Агар ки падари ман дар ҳамин кор хуш мебуд, падар ман қатитон мегирифтам, дар Афғонистон мебурдум, мемондам. Ин характери мара падарам медонад, ин рафтори мара падар модари ман нағз медонад, ман чӣ хеле аст. Барои ҳамо муборактон боша ин тасмимотон. Ки ман дигар инсонҳо нестам, ки дигар дод кунам, вой кунаму, намедонаму, арз кунам, шикоят кунам. Ман арзи шикоята дӯст намедорам. Аммо бигем, ки вақти замонаш омад, ман жёстко наказать мекунам. Ман ҳам хеле одат дорам. Ман дар зиндагим ягон инсона бахшидагӣ нестам. Он инсоне ки хиёнат дар ҳаёти ман кардагӣ аст ва баъдӣ дар адреси ман баъдӣ кардагӣ аст, гапҳои қабиҳ гуфтагӣ аст, ҳақорат кардагӣ аст, не за что, бигем, аз модар, аз дигар ҷо, бигем, ки бе ягон чи, ягон гапи қабиҳ гуфтагӣ боша ё бе ягон асос, бе ягон чиз, ман ҳеҷ инсона бахшидагӣ нестам. Ман инами қаша мегум то ва боқӣ тасмимотонро бигирен, ҳар коре мекунен, бикунен. Албатта ки дасти мо ози калта аст, яъне дасти ман намераса. Баромада додвой кардагим бефоида аст. Яъне имрӯз дар ихтиёри шумо ҳаст, ҳамун замин дар ихтиёри шумо аст, но ӯ замин никогда аз шумо намешавад. Ира ёдтон набурод. Ӯ хонае ки ман ба дунё омадагӣ ҳастам, ӯ никогда аз шумо намешавад, на и замон, на ӯ замон, на замони дигаре. Барое ки дар уҷа бобои ман, падари ман, акаи ман, бародарои ман, бобома, акаву бародарош ва падарма, бигем, ва ман худам, яъне дар ӯ хона ба дунё омадагием, анаму заминда. Ман барои ӯ замин, бовар кунед, дӯстои азизам, аммо ба бисмиллоҳи исломитон мегӯм, агар Худованди боваритон ай осмон фурӯя, агар болои сартон да биёяд, спасать карда битона, ман лаънатӣ инсон бошам. Не ки Худованд имон дорем, ку агар фироя биёя, ёрдам карда наметавона. Он вақте ки шанс дар дасти ма бизана, он вақт, уф, баъд суҳбат мекунем, он вақт ганда сахт суҳбат мекунем. Ба умеди Эмомалӣ нашен. Мегӯянд, ку худо худо бугӯ, не ки битара сахт биқаб. Ба умеди Эмомалӣ наша, Эмомалӣ Эмомалӣ бугӯ, не камтар ақлта кофа. Яъне ҳамин масъалаи, бигем, моликият, замин, ҳамин чизда хиёнат накунед. Хиёнат кори безеб аст. Мо дар сиёсат мухолифи сиёсӣ ва хиёнаткор нестем ва то имрӯзам максимально, гуфти ҳамон гапҳо, дар сиёсат адолатона сиёсат бурдагӣ ҳастам. Зани Эмомалира, духтари Эмомалира, гӯдаки Эмомалира, набираи Эмомалира дар сиёсат аралаш кардагӣ нестам ва номошона гирифтагӣ нестам, таҳқир дар ҳаққи зану фарзанд, гӯдаки ягонтат кардагӣ нестам. Ман рақиби сиёсӣ ҳастам, на рақиби, бигем, ки гӯдакҳои шумо. Ира ёдтон набароред. Бозам чанд борам гуфта будам, ки яъне ки сиёсат сиёсат аст, бояд набояд аҳлу оилаи ӯ ё, намедонам, моликият ё хонаи ӯ инсон расида нашавад. Ну, аз он ҷумла расида намешавад, ман давадатон медам. Не ки ӯ инсонҳое ки дар хонаи ман лезить кардан, қарор бировардан, тасдиқ бировардану, намедонам, айрӯи қонун пули наиш супоридагӣ нест. Хай, шумо сир кардагин, чӣ хел ман бирам биспорам пулоро? Ё ки зиндагӣ накарда истодаасту сир карден, охи чӣ хел ман бирам дар уҷа зиндагӣ кунам? Намешавад зиндагӣ карда дар уҷа. Барое ки сиёсати адл надоштен, ман бирам зиндагӣ кунам? Ҳамин чиза раз и навсегда дар ёдтон бигирен. Фақат мегӯм, ку баъди ҳамин коротон ба худотон ҳамо боварӣ дорем, ку чӣ қадар наздик шавем, шабу рӯз, бигем, ки ҳамон ҷойнимоз, ай болои ҷойнимоз сар набардорем. Фақат як чизе, ки ҳамин Астана бар нагарда Тоҷикистон. Агар бар бигарда, на танҳо инсон ё ягон қонуни дунё пеши мара мегирад. Ман гуфта истодам, ки худое ки эмон дори, ай осмон фурӯя бия, ку пеши мара гирифта наметавонад. Ман хеле одати бад дорам. Ҳоли ба умеди ягон қонуни ҷаҳону декларатсияи дунявиву, намедонам, қонунҳои ҳуқуқи инсони, ба умеди ин чизо нашед. Ин чизода абсолютно ба умед нашед. Гагаву ин чизоро абсолютно ба умед нашед. Ин ҳоли инсонӣ аст, ин оддитарин сохтагӣ моли инсонӣ аст. Худои эмон дорӣ, агар ай осмон фурӯя, пеши рата гирифта наметавонӣ, яъне ки спасать карда наметавона ҷонта. Ира раз и навсегда дар ёдат бигир. Ҳамин чиза ба назар биги, ҷони бобош, ва бигем, ҳамон инсонҳое ки ҳамин кор дар кор карда истодем, даст гирифтем. Аввалан, ки иқдоми хуб гирифтем барои хусусан гӯдакҳо, агар боғча, бисёр иқдоми хуб аст. Як корхонаи дузандагӣ ҳам мекушодӣ, 40-48 сотиқа, бигем, як корхонаи дузандагии дигарам мекушодӣ, бигем, ки мешид уҷа барашта мешавад, ки боғча боша, поликлиника боша, баъд як ками дига шуда дузандагиам бикушоен. Агар деэтажа кунен, бисозен, агар бо бисёр хуб мешавад. Бигем, як тарафш боғча мешавад, як тарафи дигашда поликлиника мешавад, бо дузандахона мешавад, бо мешавад, ки ташда столовый ам бикушоен, бигем, я чойхона, ана шашлычный, пашлычный, я магазинам бикушоен, мешавад. Калонаи замин мераса, ҳамаи ҳамин чиза мераса, дилхоҳ чизотонда, бигем, ки мераса. Яъне бо проектшам метумтон, агар хоҳед, чӣ хеле кардани аст. Лекин фуромӯш накунед, то баргаштани мара ҳар коре мекунед, то баргаштани мара. Ҳамун рӯз мара пом дар уҷа расид, ку ҳар яктата пайдо мекунам, ҳар яктата пайдо мекунем, наказание қалғитон мекунем. Идаф, идаф наказание қалғитон мекунем, безеб мешава ин наказание. Ки аз ӯ дурун шогирдои ман хабар доданд, братишко, ки гуфтанд, ака, ҳамтари гап ҳаст, ҳамиҷода мо омадем, ҳамон гирду атроф ҳамин хел гапи чап аст. Хай, гуфтем, майли, ҳеҷ гап надорад. Хоб. Дига боқӣ ихтиёр доред. Ана ки қалғом да як гапи дига гуфтанӣ ҳастам, ки ҷои кори нав мешавад, стройка. Пул кор мекунем, пул. Барои шумо номус чӣ дар корай? Нанг чӣ дар корай? Қалғларам? Пул кор мекунӣ намҷа. Эй бачам, пул боша шид охи, дига чӣ кор мекунӣ? Нами як сол гулакот ҳаме хиронӣ. Бизанед ана ки стройка да кор кунӣ. Не ки ман тавсия медодам, ки ҳамҷоро ду этаж ё се этаж кунед. Барои чӣ? Барое ки поликлиника шава, дузандахона шава, ташда бигем магазин шава, ягон столовыйву магазини дига дигар чизо, на бигем дуюм этажаш поликлиника, сеюм этажаш дузандахона, ё дуюм этаж дузандахона, сеюм этаж поликлиника. На баъд тарафи пуштша у тарафа баъд боғчаи кӯдакона кунед. На бигем ураам метавонед ду этаж кунем, бо болошда ягон чизи дига кунед. Таштам боғча мешава, бо болошда ягон чизи дигар мекунед. Бисёр мегӯям, бисёр, бисёр замина боз мемона, бояд 20 сотиқи дигаш мемона. Ҳама ира дар 20 сотиқиш бисозем, бо 20-25 сотиқиш агар бисозем, бо 25 сотиқи дигаш тақрибан бо мемона у замин. Бо мешава бо ягон чизи дига бисозем. Не ки то омадани мана. Вақте ки мо омадам, хафа нашед. Бовар кунед, ҳар як инсоне ки агар ҳамин чиза даст задагӣ ҳастен, даст задагӣ ҳастен, имзо кардагин, қарор бировардагин, ҳамун раиса, ҳамун имзо кардагира, ҳамун қарор қабул кардагира, ҳамун ҷамоата як хита не, бародарам, як хидат боши ку ба хайр аст, як сари хидат мешавад. Тамоми аҳли авлодат қатӣ, тамоми хонаву дарта мегирам, ай дастат. Ира расти нафсигида бидон, ай дастат мегирам. Ягон камғала, ягон бехонода метам. Хита бе ягон ҳуҷҷат, танҳо либоси танат як ҷогаи ховут қатӣ мегзаронам, дар Афғонистон мемонам. Пеши бобои пешакӣ гирехтагӣ да мебарам, мемонам, номҷо местӣ. Ира ёдат набурор. Барои ҳамо пеш аз як қарор қабул кардан, пеш аз як чӣ кардан, як кам тарака қафота нигоҳ кун, ту чӣ кор карда истодӣ? Яъне бо ягон мутобиқи қонуни имрӯзаи Тоҷикистон агар ки ай осмон имзо шида биёя, хонаҳое ки биданд дар ӯ сарзамину қишлоқҳое ки биданд то Тоҷикистон то 91 мустақил шиданша, ин қонунҳо ягонташ ӯда действовать карда наметавонад. Барои чӣ? Барое ки ӯ хонаҳо биданд. Тоҷикистон гуфтани чиз набуд, ӯ хона биданд. Аморати Бухоро буд, ӯ хонаҳо биданд. Дар замони аморат хонаҳо биданд. 70 соли СССР революсия ва бигем то шикасти СССР ӯ хонаҳо биданд. Ва пеш аз ӯ низ ӯ хонаҳо биданд. Яъне шумо, яъне ҳамун ҷода мо одамо зиндагӣ мекарда, ки хонаро ду се бор тағйир кардану, не ки эҳтиёт кунед. Яъне ӯ заминда ҳеч ка ҳақ надорад. Ира ман рас ин нафсигида мегӯям. Касе уҷа ҳақ надорад. Ягон инсон. Ман дандонша меканам, мегирам ӯ одаме ки бигем ӯ тарафта дандон нишон медиҳад. Вале як бори ҳамсоямонам як сеткаша ним метр ис ҷум монда буд. Ман гуфтам сетката биги дар ҷош бикаш ку, барои ним метр сетка ай замини кӯлаги ай хонат мемонӣ. Ӯ ба Амеди Мирзаалиф наша, ту ҷияни Мирзаалифӣ. Ҳамун Мирзаалиф там ёрдам карда наметавонад. Барои ҳамун бозӣ накӣ гуфта будам, фаҳмонда будам. Барои ҳамин дӯстои азизам, аккам тараки дига қалғомда ба забони қалғӣ мегӯм. Ана қалғларим аяqlaring tagiga yo'laysizlar, jonlarim. Mana sizlarga endi yangi ish topildi. Meni uyimni yeriniki, bobomni otasidan, otasini otasidan qolib kelgan yerlarni bugun mana sen, men, mana bizni o'tgan akalarimiz, mana o'lib ketgan o'lik tiriklari, ana generallaring, qalliqlarni polkovniklaring, mayorlaring, hammalaringni yaqin tagiga yo'lay. Mana shu hammalaring birlashib turib, mana shu tojik degan millatni, davlatni oyoqqa qo'ygansizlar. Bunga sizlarni ham xizmatlari ko'p yaxshi joygacha tegib borgan. Ya'ni sizlar bo'lmaganlaringga bugungi bugun bu kun bo'lmaydi. Chunki generaling ham, polkovniging ham, milisang ham, военный ham, hammang qalliqlaydi. Qalliqlar laqaylar mana shu bugunga davr olib tojiklarning qo'lidan etalab ishni o'rgatding. Qanday ishlash kerak. Men hammalaring bilaman, uni uzoq ketmayman. O'zlarimnikini aytaman. Hotamov, Davlatov, Kukuzov, o'zginalarimniki, begonalarni aytmayman hali. O'zginalarimniki qandoq tojiklarni etalab ishni o'rgataydigan. Nima qilish kerakdi, qandoq ishlash kerak deb ishni o'rgataydigan. Mana bugun o'shalar ishni o'rgangandan keyin hukumat bo'ldilar, mustaqil bo'ldilar. Bugun biz bizlarni ota bobolarimizdan qolib kelgan yerlarni, uylarni bugun bizni qo'ldan tortib olib, o'zlari xohlagan ishni qilyapti bular. Ana sizlarga ham bir qarsak. Nima uchun men aytdimki, ho, qalliqda o'zini mustaqilligi bo'lishi kerak. Bu tojik bilan yashaganning ma'nosi yo'qki, bu tojik seni ustingga xazayn bo'lsa, egalik qilsa. Yo'q, o'rtaga bir sarhad bo'lishi kerak. O, bu yerga tegmaysan, bu yerga tegma. U qo'yma ustingga chiqib olgani. O, seni millating qalliq deb yozdir. Millatingni yugurib bor tojik yozdirma ish uchun. Xabar Tojikiston-ku, endi bizlar Tojikistonni ko'tarish uchun hech nima qilmaydi shu millat bir qog'ozga yozilgan-ku. Men o'zim qalliqman-ku. Farqi nima shu qog'ozga yozilgan mana shu tojik yozib qo'yibdi. Nima alishibdi? Endi hukumatning ishiga endi biz nara bera boramiz endi. Endi biz generallar, mayorlar, polkovniklar endi odamlar keladi. Endi hay biz tojik bo'lish kerakdi, Tojikistonni qurish kerak, yasash kerak, birlashish kerak deganlaringni ena birlashtirdilar bugun. Bugun kuchukni qadri sendan baland. Kuchukni qadri meni sendan baland. Ana qarsak o'rniga o'lib ketgan polkovnik mayorlaringga, mana Hotamovga, Davlatovga qarsaklar bo'lsin. Ha? Hammalaringga. Kokuzovlarga qarsaklar bo'lsin. Ha, Kokuzov, o'lay senga. Oyog'ing tagiga o'lay ana. O'zing o'lding ketding, mana bizlarga baloni yasab ketding boshimizga. Biz barodarlik, barobarlik degan narsalaring, mana barodarliging, mana barobarliging bugun etib keldi. Uylaringni ham tortib oladi. Hali bugun menikini qildi, xoin millat deb, erta senikini qiladi, uzbak deb. Undan keyin boshqanikini qiladi, laqay uzbak deb. Xolos, mana shu narsalar keldi. Ana endi qalliqlarim bu dunyoga endi sizlar qarn uchun yashayapsizlar, o'ylaysizlarga stroyka boshlanadi, yaqinga o'rayni soxtimon boshlanadi. Qalliqlarim borib ishlanga tag'am. Mayli. Sizlar pul olsanglar bo'ldi-da, farqi nimada u bir qalliqda uy edi u. U uyda qonun oldilar, qaysi qonundan u uyda oldi? O'rovni haqqi bor edi u uyda olishga, yo haqqi yo'q edi. Ha? Bostirib olaveradi. Sizlar faqat pul bersa stroykaga ishlangan. Rossiya borib nima qilasizlar? Mana shuni. Bugun meni uyimni oladi, erta tam bir qallig'ingni uyini oladi. Tam yura borib stroykaga ishlangan yerini. Undan keyin ta bir qalliqni yerini tortib oladi. Bizni qo'y boqayotgan tog'larni o'sha tojiklar aytgan charogohlarimizni tortib oldilar qo'limizdan. Xo'jagi dehqoni qildilar o'zlaricha. Biz o'rlardan o'tlarni o'rib mollarimizga qishga zaxira qilayotgan joylarni qo'limizdan tortib oldilar. Biz ham indamay o'tirdik. Bugun asta-asta mana uyimizni ham, mana yashayotgan joyimizni ham tortib olish vaqti yetib keldi. Qani nomus qallig'im? Nomusing qaradi. Bugun yashayotgan joyingni tortib olish vaqti keldi. Alla no mol boqar yerlaringni, yoyloqlaringni tortib oldi. Undan keyin tog'laringni tortib oldi. Undan keyin bug'doy ekayotgan, tarvuz, arpa ekayotgan yerlaringni qo'lingdan tortib oldi. Bugun uyinggacha yetib keldi. Bugun endi uyingni tortib oladi. Bugun men sen yashayotgan joyda tortib oladi. Shuga nima qilamiz qalliqlar? Uni biron maqsadga kelamiz yoki haliyam kelmaymiz. Yo haliyam sizlarga qadrdan ko'ra qarin afzalroq. Yo haliyam tilni chig'orib turib yalaveramiz. Sen akasan, men ukaman. Sen avliyosan, men ko'chmanchiman. Shuni qilamiz deysizlar. Nima o'ylaysizlar? Yo vaqti keldi, endi biz bir o'ylashimizga ki, biz qalliq, biz bo'ldi bu narsa, o'tib ketdi. Bugun shuni ipini qo'yib ber deding. Hali aytadi-ku, qo'l berding, yaqangdan tutdi. Sen uzidan o'pib eding, kallangga chiqib chishdi degani mana shu xalq bo'ladi. Mana shular bo'ladi. Qo'l berding, yaqangdan tutdi, mana shular. Qo'l nima deb o'ylaysizlar qalliqlarim? Vaqti kelibdi biz o'zimizni taqdirimizni o'zimiz hal qilishga. Yo hali ham vaqti kelgan emas. Yo hali ham taqdirimizni shu tojiklarning qo'liga berib qo'yamiz, nima qilsalar shular qilaversinlar. Oq qiladi, qora qiladi, ko'k qiladi. Ey, men nima qilaman deb yuraysan. Shu urush bo'lmayapti-ku, shu tinch-ku, endi nima qilasan, shu nima kerakda, shu yashayaptik-ku. Yo shunog'in deb hali ham yurasan. Qo'l muhtaram generallarim, polkovniklarim, mayorlarim, sizlarga ham bir salomlar bo'lsin endi. Qarang'a sotilganlar, o'z qalliqliklaringdan uyotganlar, ko'chaga tojiki gapirganlar, sizlarga ham salomlar bo'lsin. Bir narsani yodingdan chiqarmaganki, ilon agar oloqqa tushsa, kuyayotgan bo'lsa, sen o'sha ilonni qutqazayotgan cheningga ham bu ilon seni cho'qadi. U oloqqa tushgan. Sen uni qutqazayotsan. Sen uni olayotsan oloqning ichidan. Sen uni o'lmasin deb qutqazayotgan cheningga u ilon seni cho'qadi. Sen yomonlik qilmayotsan. Lekin seni cho'qadi. Bilasan? Mana shuni agar yaxshilab shu gapni mag'ziga yetib borsang, seni kecha ham cho'qadi, kunduz ham cho'qadi. Bugun senga mana shular hammasi har bir qallig'imga, senlarga mana shu har birtasi dars bo'lishi kerak. Har birtasi. Bugun sizlar uyg'onishlaring kerak. Balangni taqdirini bir tani qo'liga berib qo'ymaki, seni balangni ertaga u hal qilsa nima bo'lishini, kim bo'lishini, qarga yashashini, nima yeyishini, nima ichishini, qanoq o'tirib to'ra kelishini u hal qilsa. Ertaga u chig'ib meni idi zabon til kunim deb muzika qilsa, seni balang raqqosasi bo'lsa ura. Lekin o'zini til kunini bayrami bo'lmasa, qalliq tilini bayrami bo'lmasa, uni pasportiga millati gorda tojik deb yozilgan bo'lsa, seni balangning pasportiga o'z millati qalliq deb yozilgan bo'lmasa. Ko'ryapsan, do'stliklarimiz qara etib kelyapti. Uni gordosti yoziladi, huviyat, ruhiyati seniki yozilmaydi. Senikini ustiga tukurib qo'yganlar. Tushunding? Uni til kuni qayd olinadi, senga til kuni yo'q. Seni tilingni kuni yo'q. Tukurib qo'yganlar ustiga seni tiling kuniga. Sen kimsanki senga til kun haq bersinlar? Sen kimsanki seni millatingni haqini bersinlar, sen qalliqsan deb? Sen kimsanki senga haq bersinlar? Seni yeringni ham oladi, kuningni ham oladi, tilingni ham haqini bermaydi, nomingni, millat nomingni ham haqini bermaydi. Uyingni ham qo'lingdan tortib oladi. Seni balang, meni balam faqat ularni til kuniga o'ynaydi, raqqosasi bo'ladi. Busini til kuniga raqqosasi bo'ladi. Uni mustaqillik kuniga raqqosasi bo'ladi. Lekin sen bir umr o'sha mustaqillik g'ulomi bo'lib yurasan. Sizlarga ham bir qarsaklab bo'lsin qalliqlarim. Katta-katta qarsaklab bo'lsin. Mana shu Badaxshonni xalqi patinkalarni bog'i sizlardan baland. Badaxshonni xalqi umriga imperiya bo'lmagan. Faqat xonlik bo'lgan, davlat bo'lgan, imperiya bo'lmagan. Lekin sizlar qalliqlar Qoraxonlik imperiyasini balalari sizlar. Sizlarga ham bir qarsaklar bo'lsin. Bugungi g'ulom bo'lgansizlar, g'ulom. Bilasizlar? 600 yil imperiya davlat qilgan nasli bugun g'ulom bo'lib yuribsizlar, g'ulom. Sizlarning milliy nomlaringga haqlaring yo'q. Sizlardan ko'ra Afg'onistondagi oymoq ular bir turkni qabilasi bugun to'ra kelib o'z haqlarini tartib oldilar. Bizlar oymoq o'zlar dedi. Nimaga bizni o'zbek yozasan? Nimaga bizni tojik yozasan? Biz oymoqmiz. Oymoq yozib begin dedi. Sendan ko'ra Afg'onistondagi qolib ketgan o'sha shu bir necha qalliq bugun to'ra kelib biz qalliqmiz. Gorda aytib pasportiga qalliq yozdirib olgan. Millati qalliq huviyati. O meningdan chiqib gapiradi bir ikkitasi. Tilini yo'qotgan Afg'onistondagi shu tojiki gapiradi, porsi gapiradi, meningdan chiqib gapiradi, biron ikkalamiz biron vaqt gapirib o'tiramiz. Til yo'qotgan huviyatini yo'qotmagan shu Afg'onistonga o'tiribdi. Men qalliqman deydi. Porsi aytadi, men qallig'im. Men mefahrimki, men xuni qallig'i dorim deydi. Eshitasan? Gorda aytadi. Tilimizni yo'qotganmiz, buni qaytaramiz tilimizni deydi. Neki men qalliqman deydi. Bugun uni pasportiga qalliq yozilgan. Tili forsi ham bo'lsa, pasportiga millati qalliq yozilgan huviyati. Sen kimsan qallig'im qoni? Eng mana shu ko'ping mana shu Tojikistonga o'zingni qalliqliklaringni, millatingni og'izma-og'iz saqlab kelgan qalliqlar qoni sizlar. Bugun zamona shu. Yo yog' bo'l yoki haqingni ol. O'g'loqni ko'rgansizlar, ana o'g'loq tortadilar-ku. Otdan oladi, kirasan ana shu. Yo olib chiqasan o'g'loqni yoki qo'rqsang banya kirma deydi. O'zingni qalliq dema agar qo'rqsang. O'zingni qalliq demagan. Qalliq bo'lish bu qonga, bu qon qalliq, qon. Buni alishtirib bo'lmaydi. Eshitding jonim? Jonim omon bo'lsin har bir tag'in. Generallarim, polkovniklarim, puldor akalari, biznesmenlar. Haq bir qo'yni yeb turib suyaklaringdan tishini kovlaydigan boy bobolar, o'laysizlarga. Hamma narsang bo'lgandan eng birinchi insonni huviyat, nomus, pasportiga qalliq, uni o'zini taqdirini, balasini taqdirini o'zi hal qila olmasa, u hamma bor narsang, u boyliging-ku hech nima emas. Sendan ana shuncha boyliging borligingdan-ku ana u jo'gini pasportiga lo'li yozgan-ku. Lo'li yozgan millatini, huviyatini. Ana shu jo'gi, ya'ni shu lo'li yozgan-ku, sendan huviyati baland. Sendan obro'si baland, chunki uni huviyati E'tirof etilgan, pasportiga yozilgan. Bilasan shuni? U seni boyliging, puling, u iliqlaring, u qo'ylaring, u mollaring, u magazinlaring, u minib yurgan moshinlaring hammasi tuf. Bilasan nima uchun? Chunki seni huviyating yo'q. Huviyating og'zingga qolgan, xolos. Seni hech kim признавать qilmaydi. Ki seni yozsa, qalliq deb yozsa. Признавать qilmaydilar seni. Sen непризнанный народ bo'lib qolgansan, непризнанный insonsan. Sen faqat o'zingga o'zing aytasan, men qalliqman deysan, tamom. Anavisi kerak bo'lsa seni "Ey, mang'it" deb nomlaydi. Ikkinchisi kerak bo'lsa seni "Ey, Chingiz" deb nomlaydi. Uchinchisi kerak bo'lsa "Ey, o'zbak" deydi. To'rtinchisi kerak bo'lsa "Ey, qing'irot" deydi. Yuraverasan. Qaysi qaysi nomni xohlasa boshingga ortadi, aytadi. Alling ham aytolmasa orqangdan aytadi. Agar salgina puldor bo'lsang, alling aytolmasa, lekin orqangdan aytadi. Nolsan. Bilasan shuni. Yodingdan chiqar. Ana qo'lgalaring stroykaga ishlangan borib. Stroyka bo'ladi. Meni uyim, meni yerimga stroyka bo'ladi. O'rga sadik go'daklarga sadik bo'layotgan, poliklinika bo'layotgan. Hali ta'minotni bir tikayotgan joy ham o'chinga, u 48 sotix yer katta, o'ra ko'p narsa qursang bo'ladi. O'sha yerga tam biron narsa o'chinga. Mana shu boradi, o'chadi. Stroyka bo'ladi, mana shu qurilish. Borib ishlangan. Mayli jonlarim. O'zlaring tortmanglar, bolalaring och qoladi. Sizlarga nomus nima kerakdi, nang nima kerakdi, huviyat nima kerakdi sizlarga? U nomusi bor odam aytadi, "Yo'q, men bu yerda ishlamayman, ey, sen devonasan, bu meni qallig'imni o'yin tartib olibdilar, men borib bu yerda qurilishga ishlayman." U nomusi bor odam qilmaydi u ishni. Sizlarga nomus nima qaraydi, qilaveringlar. Sizlarga qarin to'ysa bo'ldi-ku. Chunki nomusi bor odam o'z huviyatini yozdiradi pasportiga. Beraka deydi, Vasiliy. Nima uchun sen tojik yozilishing kerak, men qalliq yozilishim kerak emas. Sen kimsan, sen Vasiliy deydi. Chiqadi aytadi, "Ey Vasiliy, sen kimsan, men qalliqni yozmaysan. Sen meni признавать qilmaysan qalliqligimni. Sen kimsan Vasiliy, men seni признавать qilishim kerak" degan so'zi yo'q. Bu dunyoga akalik, ukalik, barodarlik yo'q. Bu dunyoga faqat har bir insonni o'zini huviyat statusi bu. O'zing uni baho berishing kerak. Qancha baho berasan? Sen u granitsani muayyan qilishing kerakki, qancha seni granitsa. O'shandan baqqa o'tmaysan, men aqqa o'tmayman. O'tding, problema bo'ladi, men o'tdim, problema bo'ladi. O'shaning uchun u granitsa bu. Meni yerima sen taslim bo'lishga haqqing yo'q. Men solganman bu konstitutsiya, konstitutsiyangdan qo'shib. Men o'zim olaman bu yerda yerini konstitutsiyasini. Davlatiy qonun bo'ladi u birta. Men to'yimni men o'zim olaman, u emaski meni boshima sen kelgin, 2 soat to'y qilgin, sen 20 ta odam chaqirgin yo 200 ta odam chaqir. Seni ishing bo'lmasin, men nechta odam chaqiraman. Men tartga solganman dumingni tagiga. Men kerak bo'lsa 1000 ta odam chaqiraman, 7 kun to'y beraman. Agarki seni mentalitetingga to'g'ri kelmasa, bu meni mentalitetimga to'g'ri keladi. Meni mentalitetim bu yerga. Meni ho qadimdan kelgan tarix, farhang, tamaddunim bu. Sen kimsan ko'tingni kirga tuflamasdan urayki, kelib meni boshimga sen qonun chiqarasanki, 3 soat to'y qilgin, 2 soat to'y qilgin, marakang bilan bo'lsin, xudoying bilan bo'lsin, sen ko'p qilmagin, sen haj bormagin, sen bu yoqqa bormagin, sen u yoqqa qilmagin. Tur ko'tingni kirga uray seni. Kimsan sen meni указывать qilasan meni yashashimni, meni mentalitetimni sen указывать qilasan. Men ko'tingni yungidan gitara sozlayman. Domra sozlayman ko'tingni yungidan. Ko'tingdan tartib urganga og'zingdan chiqadi ovozi. Sen meni boshima qonun qabul qilasan, to'ying munog'im bo'lsin, uying munog'im bo'lsin, yeyishing munog'im bo'lsin, ko'mishing munog'im bo'lsin, sen haj borma, sen yo'ra borma, sen bu yoqqa borma. Sen ishing nima deb men nima qilaman? Sen davlat qonuni bu bir qonun. Xo'p? Ya'ni bu davlatni saqlash, yashash Men uyimni ichiga nima qilaman, seni haqqing yo'q bunga taslim olishga. Chunki men qalliqman, sen tojiksan. Seni tojik mentalitetingga to'g'ri kelmagan narsa meni qalliq mentalitetimga to'g'ri keladi. Men qalliq mentalitetini seni boshingga ortayotganim yo'q. To'g'ri keling, qallig'im. Vaqti kelgan granitsalarni aniq qilishga. O meni boshimga, meni balamni boshiga bir ko'tikir to'g'ri kelib taslim olish kerak emaski. Qanoq yashashi kerak meni balam? Yo meni balam nima o'qishi kerakdi, nima yeyishi kerakdi, nima kiyishi kerakdi? Bugun seni balangni aytadi maktabga mana bunog'in kiyim kiyib kelgin. Men ko'tingni kirga urganman. Men erta qaytay, men qalliq madaniyat o'zi qadimgi kiyimlardan qaytaraman qalliqlarni madaniyatini. Men solaman bir tasi niq desin. Niq desin. Men qalliqni madaniyatini ham qaytaraman. Tarixini ham qaytarib olaman. Bir tasi qaytib aytsinki, bu mening tarixim, bu meniki desin. Bir tasi. Men tishini yulib olaman. Men buni qarab o'tirmayman ularga. Bu dunyo zamona zo'rdiki, tomosha ko'rdiki. Ko'r bo'lsang tomosha qilib, ha, o'tirasan. Yo keladi meni uyimni tartib oladi, qalliqni uyini. O'ra kelib o'zlariga qurilish qiladilar. Sen borib uni qo'liga ishlab, 2 so'm pulga nomusingni sotib, nomingni sotib, millatingni, huviyatingni sotib, 2 so'm pul bersin, farqi yo'q. U qalliqni uyi ham bo'lsa, qilaversa, qilaversin. Erta seni uyingga keladi. Agar sen o'lib ketsang, balangni boshiga keladi. Bu kunlar balangni boshiga keladi. Tushunding? Seni ota bobongni, ajdodingni yerini bugun qo'lingdan tortib oladi. Bugun mayli Stalin keldi, arabi keldi, bizni boshiga islom deb olib keldi, bizni slabi qildi, undan keyin Stalini keldi, bu yerlarni bo'ldi, bu Tojikistonga qolib ketdi, biz yashayotgan bir qism yer, bir qism yer O'zbekistonga qoldi, bir qism yer Qozog'istonga qoldi, bir qism yerimiz Qirg'izistonga qoldi. Mayli. Bugun biz o'z yashayotgan yerimizga o'zimizda haqqi yo'q. Bu yer ota bobongdan qolgan, sen tarixni ko'rib kelgan. Necha yuz yil bu yerga sen hukumat qilgansan. Sen 600 yil bu yerga hukumat qilgan insonsan. Qalliq. Bugun yarim qalliqni o'zbek yozibdilar pasportiga, yarmini tojik yozibdilar, yarmini qozoq yozibdilar, yarmini qirg'iz yozibdilar. Yarim qalliq idiga bilmay Afg'onistonga bayroq ko'tarmaydi, o'zbek biz, o'zbek biz deb yuribdi, bu ketavergin o'zbek bo'lib. Mana shuni qilib yuribsizlar. Bugungi davr qalliq o'zini topolmayapti. Bugun nomus kerak. Bas, bo'ldi. Men haq bermayman bir inson meni taqdirimni hal qilsa. Meni taqdirim, men qalliqman. Men qalliqlarim bilan hal qilamanki, biz qalliqlar qandoq yashashimiz kerak, nima yeyishimiz kerak, nima ichishimiz kerak, biz qandoq kayf qilishimiz kerak, biz qanog'ini yashash, qanog'ini uy solishni biz o'zimiz bilamiz. Meni boshima bir ko'tikir kelib taslim ola olmaydi. Tushuning jonim. To'raki qo'ngdan endi qallig'im bo'ldi. 1000 yil yotding. 7 pushting yotib keldi. 1000 yil bo'lganmi? To'ygansizlar o'qida. Hali ham yotasizlar. Bugunga davr qalliqni nomini ota bobolarimiz qancha qiyinchilik ham bo'lsa saqlab keldi meni senga. Bugunga davr qalliqni tilini saqlab keldi meni senga. O bola, cho'raka joyingdan endi. Bo'ldi. Bo'ldi, bas qil. Bas qil bir ikkita tunukaga aytganni xizmatini qilishdi. Cho'raka, o'z millatingga xizmat qil, o'z huviyatingga xizmat qil, o'z ruhiyatingga. Kim bizni qabul qilmaydi, pasportimizga qalliq yozmaydi, biz itarganmiz uni. Biz o'zimiz pasport yasaymiz. Xohlamaydi. Meni pasportima zoda-zoda kerak emas menga. Oyevich, Iyevich, Dodovich, Voyevich ham kerak emas menga. Ibn Binti va Xalifa Alifi ham kerak emas menga. Meni ota bobolarimdan, o'tgan kaganlarimdan qolgan nomlar bu. O'zimizni to'g'ri nomlarimiz bor, to'g'ri aytiladigan ota nomlarimiz bor. Biz o'z xohlaganimizdek yozamiz. Xohlamaydi. Birlikni, barobarlikni xohlamaydi. Bizni haqqini bizga berishga xohlamaydi. Biz o'zimiz pasportimizni qilamiz. Biron problema yo'q. Bo'ldi, yuraversin. Biz o'zimiz yozamiz xohlaganimizda. Men fors emasman, meni boshima zoda yozilsa. Men fors emasman. Nimaga men zoda yozilishim kerak? Zoda degan kalima bu fors kalimasi. Yozaversin o'zlariga. Men hech mushkilim yo'q bularni yozganiga. Lekin meni boshimga nimaga men zoda yozish kerak? Nima uchun? Men qalliq, men turk qallig'iman. Nima uchun men zoda yozish kerak? Mana bu savol bu. To'raka o'qingdan o'laysin. Vaqti kelgan, bo'ldi. 13-asrdan 21-asrga davr yotding. 900 yil yotib kelding, bo'ldi. 800 yildan beriki avlod avlodlaring yotib keldi qalliqda. Bugun vaqti kelibdi to'ra kelishga, o'z huviyatini talab qilishga men qalliqman deb. Eshitding? Kim agar qalliqman deb da'vo qilayotgan bo'lsa, talab qilsin, pasportiga qalliq yozilsin. Bo'lmasa, u inson aytmasin, biz qalliqlar avlodlari, biz bizlarni qalliq avlodimiz, bu narsa bo'lmasin. Kim qalliq, pasportiga qalliq yozilsin. Tamom, bo'ldi. Ana uchenga biz bilamiz kim qalliq. Hozir aytadi 7000 qalliq bu deydi. Meni qishlog'im o'zi 7000 dan odam ko'p qalliq yashaydi. Bir qishloqqa 7000 dan ko'p qalliq yashaydi. Sen qayerdan olyapsanki qalliq 7000? Bugun bir qalliq og'zini ocholmaydi. Qalliqni 7000 yozib qo'ygan, bu seni ustingga tuflagani. Bir qalliq og'iz ochmaydi. Ey, sen qayerdan olding 7000? Biz yovonga 7000 dan ko'pmiz. Tushunolmasdi. Biz Alijon Devchashmaga 7000 dan ko'pmiz. Alijonga 7000 dan ko'pmiz. Qani kim yozadi? Kimni? Gapiradi bir odam chiqib. Yo'q. Hech kim gapirmaydi. Ha, biz 7000 akamiz deb qo'yamiz. Biz 1,5 milliondan ko'pmiz. Garantiya beraman men bunga. Garantiyani o'zini sotib pasport vazifa uchun o'zlarini tojik qilib olganlar bu ko'plari. Garantiyasidan 1,5 milliondan ko'pmiz. Agar ko'p bo'lmasak, men shu polni rost qalliqligimdan uz qaytaraman. Hisoblab chiqing, ha. Har bir qishloqlar, har bir qalliqlar yashaydigan joylar, Regardan, Hisordan, Qo'rg'ondan, Yangiyer, Farxor, Vosse, bu tomon Dang'ara, G'arg'ara, Sovetskiy hamma qalliqlarni yig'ing. 1,5 milliondan agar sizlar ko'p bo'lmasang, men qalliqlikdan uz qaytaraman. 1,5 milliondan agar kam bo'lsang, men qalliqlikdan uz qaytaraman. Konkretно. Bilasizlar shuni? Ayta 7000 sizlar deyapti. Qayerdan olding ey Vasiliy? Tamgara, Tutgara, Siridin, Dangara, sen qayerdan olding bu narsani? Ki biz 7000 biz. O'sha Dang'arangni o'ziga 8 ta tojik yashaydi, hammasi qalliq kirdi. Bir bundoq hisoblab ko'r. Hamma girdin qalliq, ular tojiki gapirganidan xiyol qilma, ular hammasi tojiklar deb. Ular hammasi qalliqlar ular. Shunchaki tojiki gapiradilar ular. Keyin kim tojiki gapirdi, sen uni tojik deysan. U hammasi qalliq. Men ham Tojikistonga tojiki gapirib yuraydim. Nima men tojik edim? Davlat tilimiz shu bo'lgandan keyin gapiraydi. O'sha Dang'arani o'ziga 7000 dan qalliq ko'p yashaydi. Mana shu Dang'arani o'ziga 7000 dan qalliq ko'p yashamasa, men o'zimga tukuring. Dang'arani o'ziga. Nariga ketmaymiz. Hisoblab chiqing Dang'arani qallig'ini. Mana bugun bizni boshiga mana shu narsani olib kelganlar. Bugun seni na hisobingni ko'p qilib ko'rsatadi, na seni nomingni ko'p ko'rsatadi, na seni qabul qiladi. Seni yo'q hisobiga oladi. Yo'q hisobiga 10 million odamning ichiga sen 7000 deydi. Men senga konkretni aytib beraman. 3,5 million Sug'di xalqi yashaydi. Bular Sug'diklar. Коренной bularni qoni, reshasi bu Sug'd. Bular pors emaslar. Arablar kelib bechoralarni majburaki bular pors qildi. Qirdilar bular tarixi, bular arablar shuncha o'ldirganlarki, hattiki Afg'onistondan tartib turib to Samarqand, Buxoroga davr sug'diklarni hammasini qirganlar bularni. Bular qirg'in o'tkazganlar arablar. Hali bular tarixini o'qinglar, ko'ringlar qanday qirg'in o'tkazgan. Keyin bilasizlar. Bularni hamma ustolarini, kandakor, duretgar hammasini yig'ib arablar zanjir solib, tuyani dumiga bog'lab Arabiston olib ketganlar. Ana shu Arabistonlarga, ana shu davlatlarni ko'rasizlar-ku, qurilgan minoralar qadimiy o'sha 8-, 9-, 10-asrlarga qurilgan o'sha. Hammasini mana shu Sug'di xalqi qurgan. Bularni bechoralarni bog'lab olib ketgan, xotinlarini olib o'rtirib bozorlarga sotgan. Biznikini ham shuni qilganlar. Neki bularni ta ko'proq qilgan. Bular Sug'di xalqlar, bular sug'dliklar. Shu Tojikiston agar 10 million odam bo'lsa, endi 10 million yo'q, endi bir 8 million bo'l, 8 million, 9 million bo'l. Shuni 3 taqsim qiling. 3 taqsim, 3 millioni tojik bo'lsa, 3 millioni sug'dlik bo'lsa, 3 millioni, 3,5 million sug'dlik bo'lsa, 2,5 million qolgani boshqa xalq, qalliq, qatag'an, laqay, mana Pomirni xalqi, Pomirliklar, bular ham Eron, Sharqiy Eroniy xalqi. Mana shular. Biz barobarmiz, qudratga ham barobarmiz, hammasiga barobarmiz. Nimaga bularga преимущество bo'lish kerak hammasi? Nima uchun? Sizlarga savol. Chunki sizlar qalliqlar, laqaylar, qalliqlar ikkalaring yasadinglar bu narsani. Mana bu yerlaringga. Men o'zimni hamma xeshlarim. Hammasi mayor, general, polkovnik, podpolkovnik, начальник, начальник УВД, РОВД, начальник falon, начальник ОБХЗ, начальник ОБХЗ, bir bolalar. Hammasi meni o'zimni xeshlarim, tog'alarim. Hammasi mana shu narsalarni Xudo ursin men, ey, tojiklar qo'ldan talab kelib o'rgataydilar, shogird edilar ular. Qanday ishlash kerak deb o'rgataydilar. Neki joylarini o'rgangandan keyin olib bularni o'zi antipartiyniy qilib tayinladilar. Oxiriga 20 so'm pensiya bilan o'lib ketdilar. Marhamat. Men o'zim hammasini ko'rganman. Yo'llarim omon bo'lsin, qalliqlarim, qarga bo'lsang, bor bo'ling, sog' bo'ling. Stroyka boshlanadi, neki borib ishlanadi. Mayli jonlarim. Neki men va'dam va'da. Har bir inson shu qarorni chiqargan, har bir inson qo'l qo'ygan, har bir inson harakat qilgan, har bir inson kim nima ish qilgan bo'lsa, shularga hammasini men qaytganimdan keyin hammasini yig'ib terib, qo'llaridan dokumentlarni ham olib, bir o'zini emas, avlodlari bilan, xotin, bola, chaqa, ota, ocha, opa, xola, pola hammasini yig'ib, qo'llaridan dokumentlarni olib, uylarni olib, toza, biron dokument, biron narsa, hamma narsasini olib, ona Afg'onistonga o'tkazib qo'yaman, qochib ketgan bobolarning orqasidan o'tkazib qo'yaman, ana shu yerga borib, o'sha yoqdan kelgan bobolarini alliga eltib qo'yaman, allin kelgan-ku, o'sha yoqdan kelgan bobolarini alliga eltib qo'yaman. Ana o'sha yerga borib yashaydilar. Boshqa bu yerni ko'rmaydilar qaytib. Polni hamma joydan dokumentlarni o'chiraman, taylayman. Bunaqa odam Tojikistonga yo'q. Bo'ldi, oblak bor. Ana o'sha yerda yashaydi. Bu narsani men qilaman. Shuning uchun o'sha qilayotgan odamlar, mana shu ishga qo'l urayotgan odamlar 1000 marta o'ylanglar, keyin bu ishga qo'l uring. Bu yer qalliqli yer. O'rga meni ota bobolarim tug'ilgan, men o'zim tug'ilgan. Mazalarini qattiq qochirib yuraman. Uchenga keyin qalliqni qadriga yetasizlar, ki qalliq qanaqa. Bo'ldi, biz endi shuncha yil bizni ota bobolarimiz aytadi-ku, hali mevasi ko'p daraxti deydi, shoxi ham bo'ladi. Bizni ham endi shu shoximiz ham edi, indamaydik, ham mayli, ham mayli, ham mayli deb turgan edik. Shu chenga davr ha, mayli, ha, xo'p, hech gap emas, ha, mayli, ha, bir kun soz bo'ladi, ha, soz bo'ladi, ha, hech gap emas deb kelgan edik. Endi bundan boshqa bo'ldi, bu narsa butdi. Ha, xo'p, yo'q, xato qildi, itaramiz, tamom. Qasddan qildi, itaramiz. Xatoku kechiriladi, xato bo'lib qolgan bo'lsa. Lekin qasddan qildi bir narsani, itaramiz, boshqa yo'li yo'q. Biron gram ayash bu narsaga yo'q. Urush bo'lsa, urush qilamiz до конца. Biron men o'lishda afzal ko'raman, чем meni boshima bir ko'tikir командовать qilsa. Meni yashashimni u hal qilsa, men undan ko'ra o'lganim yaxshiki, bir ko'tini kirib bir qarish bo'lib, bugun kelib menga meni yashashimni u taslim olsaki, men qanday yashashim kerak, men qanday to'y qilishim kerak, men qanday meni nomim pasportimga yoziladi, yozilmaydi, u taslim olsa. Men itarib itarib yozdiraman bu narsani. Meni nomimga pasportimga qalliq degan narsani men itarib itarib yozdirtiraman. Kim buni xohlaydi, kim xohlamaydi, o'zi biladi. Neki kerak bo'lsa, men o'zini pasportiga ku hindu yozaman. Tojik emas, hindu yozaman pasportiga. Hindu hamnara tursin, hunni yozib qo'yaman. Hunnilar. Bu narsani men qo'limdan keladi. Kerak bo'lsa, 24 soatga pasportini uni hunni yozib qo'yaman. Millati hunni deb. Buni sadqay porsi tojik qilsin. Shunaqa insonlarni. Bular forsni ham nomini pastga urib taylaganlar, tojikni ham nomini pastga urib taylaganlar. Mana shunaqa insonlar to'lib yotibdi. Bular g'iq deganni ular hunni yozish kerak pasportiga. Millati hunni. Mana shunaqa qilamiz. Omon bo'lgan, qalliqlarim. Стройка boshlanadi meni uyimni joyiga. Tartib oldilar tojiklar. Tojik hukumati meni yerimni ham tartib olibdi. U yerga стройка, qurilish bo'ladi. Ana endi boringlar, qurilishga ishlanglar. Pul ishlaysizlar. Pul, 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 pul. Somoni, somoni. Kvadrat shkatur qanchadan bo'lyapti o'zi Tojikistonda, borib ishlanglar. Mayli, jonlarim. Sizlarga qarin boqilsa bo'ldi. Sizlarga nomus kerak emas, huviyat, ruhiyat, nomus, bu narsalar sizlar uchun kerak emas. Sizlarga faqat qarin to'ysa bo'ldi. Boring endi, qarin boqqichlar, ishlanglar. Sog' bo'linglar.